салом тамошобинон, ман мехоҳам барои шумо кашидани гули садбаргро нишон диҳам. гули садбарг аллакай омода шуд, тайёр шуд ва ман камтар гирду атрофи гулро равшантар мекунам. гирду атрофи гулро мо аллакай равшан кардем ва шурӯъ мекунем ба ранг кардани гул. гулро аллакай ранг кардем ва шурӯъ мекунем ба ранг кардани барги гул. гули мо аллакай тайёр шуд. агар расми кашидаи ман ба шумо маъқул шуда бошад, метавонед ба канали ман обуна шавед. то навори баъдӣ нағз бимонед.